ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. Меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студии телевизиони симои мустақили якум хушомадед мегӯям. Феномен дар печтоб чунин аст мавзӯи имрӯзаи печтоби замон. Инак дар барномаи имрӯзаи мо ки барномаи ҷамъбасти сол аст, барномаи соли навӣ аст, дастаи ҳаҷвии занҳо бо номи Феномен иштирок мекунанд. Чанде пеш дар шаҳри Хуҷанд дар фазои фарҳангӣ як навгоние ба амал омад ки аз ин навигарӣ начандон ҳамагон бохабар ҳастанд ва мо тасмим гирифтем ки ин дастаро дар барномаи худ дида бошем. Ба барномаи мо хуш омадед ва мо суҳбатро оғоз мекунем. Пеш аз ҳама ман бисёр мехостам ки Гулбаҳорхон бо шумо суҳбат кунем. Барои ман шахсан бисёр донистан аҷоиб аст ки чаро гурӯҳи шумо ҳамин шоу дастаи шумоён номи Феноменро гирифт. Асосан ин номи Феномен аз калимаи ҳамин фен ноумен, яъне мардҳо нестанд гуфтаги чиз аст. Ин агар якумаш бигиригар шоуи мо фақат духтаро баромад мекардагиё нею фақат барои занҳо намоиш дода мешавад. Тамошобини мо албатта аввал занҳо ҳастанд якуми дараҷа. Баъд пештаро агар донистагӣ бошед клуби дугонаҳо буду бо дигар чизо буду, ҳамин фақат занҳо ҳамҷа иштирок мекарданд. Лекин дар гурӯҳи мо на танҳо духтаро мо 4 кас, баски бо 2 нафар бачаҳои мо ҳаст. Албатта ҳамин идеяи таъсис ёфтани ана ҳамин гурӯҳ аз куҷо пайдо шуд? Хуб Музаффарҷон, мароман кадоме аз шумоё? ин рости гап ин чиз моя просто телефон кардам, даъват кардам ки ҳамахел ин чиз ташкил мекарда ки продюсера мо. Наки ҳамахел чиз мешад, то есть женский ин як чизи нав мешад, феноменальный гуфтиваҳо. Вот барои ҳамон мо гуфтам ки женский, яъне зритело женский, юмор женский мешад, барои як чизи нав. Мо донистем ки ин чиз сахт интереси мешаду нағз мегузарад. Вот мо розӣ шудем ки ҳамин чизба иштирок кунем ва албатта бо чихишба фаҳмидам шутоби ин зӯр пайдо шудагӣ. Ну вазано продюсерам ин идея кали продюсерам омдаги идея. Акнун мақсад чӣ бошад? Албаски имрӯз дар барномаи мо продюсери шумо иштирок намекунад, мо пурсида наметавонем. Мақсад аз таъсис додани ана ҳамин дастаи занҳо, ҳаҷвии занона аз чӣ иборат аст ба фикри шахсии шумо? Мардакоя зиқ карам. Асосаш ҳамин, чунки бовар кунед вақте ки мардак ҳамин кисаш гирифта саф мекунад ку ганда зиқ мешавад ку вай бо пул бо чиз мегуфта. Дуюмаш ҳамин ки бисёртар ҳамин занҳои мо вақте ки кор меран хона зиндагӣ корхона зиндагӣ баъд як хелошон ҳастанд ки умуман кор намекунанд, фақат кори хона кати авора печтоби зиндагишона як тарафа монда. ҳамин дадаҷонаш рекламаи дидам Феномен шудааст, як бор равам фақат занҳо будааст гуфтаги чизай. баъд як хел мардакои мо камтар бадраш ку баъд мегӯяд ки ҳамаш занак мегӯяд ҳаган малаш рав гуфта мана пул мегӯяд рав гуфта гусел мекунанд. ана хел занҳо мебиён барномаи мо ба нисфи ба фикра мардҳо сад бурда истоданд ки ягона намояндаи ҷинси муқобили мо устод байни инқадар бонувони зебо ҳастанд ва ман боварӣ дорам ки баромадҳои шуморо бо як майли том тамошо ҳам мекунанд тамошобин ва ман алҳол хоҳиш мекардам як саҳнаро аз рафти ҳамин баромади шумоён мо инҷо намоиш диҳем, тамошо кунем, ҳамро сипас суҳбат мекунем. Марҳамат. манам гӯям ин писарчам 5 сола раста шӯх дия ҳамин духтурча бозӣ нағз мебинад гӯ духтур ахир рафтам ҳамин луқмони ҳакима харда додам рафт бозӣ кара гард гуфтам амҷанда як рӯз рафта бинам гӯ луқмони ҳакима дупад рӯз одам рафта ман вай ба бозишба гирифта додагиё. лекин ҳамин ҳар рӯз кӯчанда гӯ кӯча ахир зиқ шудам мафтам ин бачаи акӯча кандан дакор гуфтаму ҳамин кӯчаи раст гирифтаму дарни хонаба сохтам. Кӯча хонаба? Ҳа, озу дарни хонанда кӯчанда бозкар гаштааст. Аку дугон пул боса шӯрбода ҷангал гуфтаги дия. Гӯш кун, ҳамин ту пулота кадом банк бемемонӣ? Ой, не могу отстой. Ну вообще. Какой банк? Ман хонам ба сейф сохтаги. Сейф. Ман медонем, ҳой, сейфи ман ба тамоми ҳамин банкҳои Хуҷанд пулаша оварда хони ман ба мемонад. Медонем? Ҳамин банки мана стадион, банки мана ин тарафи Гулистонанги,
من تلفنی مرکزانگی بالا خیلی دو تگوی کو بانک همه ها پولش خونی مننده سیف مننده فهمیدی می؟ اکو من ناموش نگرفتم چون که فنومن با سپانسر شود سانی ناموش نمیگیرم. Assalomu alaykum aka, shuma durustmi? Tak, menin cheki hozira shot. Va dinangi shotda nadoda gurixta burafti. Imrozangish aqalan tit, teki davro man malisoy mondagi yechicho. Fahmdid ha? حالی تو قرض میخونی می سیف مای بودست Zemire ki noya voyimi ka nakhandi du inja be. Rafta pola pokni tu nam chip chirkami gijda qalti dos. Shota darori. Yemur. Zamir. Saat barga şuam khardegi. Polshoyak mi to? اینام کورکو ای بشایی می Aniye koru göz kon iyi halti fason ağacı poşti. انی زنی رئیسی صد برگه یک حواسکر پشتن خب سلامت باشید تشکر این یک پارچه از یک صحنه همین برآمد گروهی زنها فنومن بود استاد اکنون من فکر شما رو فهمیدنیم تو این فرصت تو اون لحظه که شما همین برآمد رو تماشا نکردید با همین گروهی حجوی شما شناس بودید یا نه با گروه نه با آنهایی که در اینجا حضور دارند یعنی هم گلبهار خان هم مظفر جان من شناس هستم نخ شناس هستم اکنون که ما رو امروز اینجا تکلیف کردید من بسیار منتدار هستم پیش از همه که تکلیف کردید تو ما فکر و عقیده خود رو کشاد روشن گفته میتوانیم اکنون چه دریافتید شما من دریافتم از آن که از گپ های گلبهار خان این کس گفتن که فقط به خاطر آن ما این فنومن تأسیس دادیم که یعنی مردهای ذکر کردن من با جای شما میگفتم که فخر کردن میگفتم یعنی فخر کنید که مردها هستن میگفتم بسیار نغز میشد ذکر کردن نه یعنی رحم مردها رو خوردن انا های به هر حال مردها همه وقت شما روی دست گرفته میگردن مردی که خودش رو حرمت و احترام میکند همه وقت باید به قدر زن رسد ما با در جوانی ما میگفتن که اگر زن حرمت کنی حرمت میبینی ما تو امروز شما رو از روی شما آنهایی که در اینجا زنها هستن حرمت و احترام میکنیم و من از این چیزی که اینها یعنی یک برنامه‌ای که ترتیب دادم با نام فنومن بسیار خرسند هستم چرا یک کلمه که گفتم ممکن باشد چرا نه ما همه وقت میترسیم استحاله میکنیم این یا آن چیز رو از تلویزیون نشون دادن یا از صحنه نشون دادن بگذار این مراتب اول در خوجند باستانی ما فنومن که مثلا درباره زنها مخصوص درباره زنها این نه اینکه در تاجیکستان در آسیای میانه نیست در مسکو هست در روسیه هست در سن پترزبورگ هست به مانند کمدی کلاب هست اونجا بسیار عالی جناب و من 100% باوری کامل دارم که انشاءالله آهسته این هم رسیکتی برابر می شود سلامت باشید من بسیار خرسند که چنین برنامه در خوجند باستانی ما تأسیس داده شده است و گلبهار خان در اونجا سلامت باشید استاد سلامت باشید تشکر راستی خدا با شکر من برداشته مегарданд خیلی театр студии خانی کامون به نگاه کنیم اگر من یگانه زن بودم اونجا همه مرد بود اگه سلیمانه حساب نکنیم اگر در کانادا این چنین فقط مرد یگانه من زن هم با از همین برداشتن و همین واوشن گریخته استاد زنها برفتم مونده شدم مردهای اینجا یگانه من مرد شما زن از من مظفر جان مونده شدم گفتید پهلوی شما به من مظفر جان از من برداشته گشته بله از اینو من برداشته گشتن یک دوسیت گریجه شدگی اصلا نگاه کنید همینجا پهلوی شما استاد یک نفر دختره که بسیار یک با مهارت جوان آینده دار نشستن من درباره شما فهمیدم میخوام زرینه خان شما دیپلم تخصصی دارید چقدر شد که شما به فنومن آمدید دیپلم تخصصی دارم. کدام دانشگاه رو شما ختم کردید؟ کالج صنعت، آذر فاکولته صنعت بخونوسم. سال 2015 من تئاتر تیوز آذر تماشابینانی نورس سانی کمال خوجندی به کمک کار کرده سانی فنومن به حاضر. اولین برآمد خود را شما در خاطر دارید؟ در صحنه. در خاطر نداره؟
не ба феномен чӣ хел шуд ки омада мондед шумо ҷиғ задам ҳамон даъват кардан шуморо ва ин даъватро шумо хуш қабул кардед яъне имрӯз ҳамин гурӯҳ ҳамин даста ҳамин ҳаҷву ҳазл ба шумо наздик аст ман бисёр дар саҳнаҳо мебинам ки хеле ҷиддӣ қиёфаи шумо ҷиддӣ аст аммо дар дастаи хуб ҳаҷвии шумо баромад мекунед ва шояд ҳамин ҷиддияти шумо тамошобинро ҷалб мекунад ҳозир якта чӣ ки заррinaхон бисёр духтара ки шармгин ганда шармгин лекин агар ҳамчиш багирӣ гар ин духтарча ганда доно бовар кунед доно ва бисёртар чизҳое ки анамун феномен ба менависанд бо ҳамроҳи мана музаффарҷон ва далерҷон ин бисёр кас як чизҳои чихеле ки мегӯяд аҷоиб чизо меёбад умуман агар тиктокаш ба ё инстаграми заррина бону ба агар даромадаги боштон дидаги боштон як чизҳои аҷоиби худаша дорад ин духтар ва ман боварӣ дорам ки ин чиза мегӯянд ки таланти дар ягон ҷо хонда гирифтагӣ не ин таланти истеъдоди худо дод бале ин ҳозир шармгин даври худаш гап здаям наметавонад ине ки саҳна ба буроядга бовар кунед дар саҳна булбули гӯё бисёр як мавзӯъҳои аҷоиба мебардоранд ки дар идомаи барнома мо боз намоиш медиҳем албатта ин саҳнаҳоро тамошобин шуморо чӣ хел қабул карда истодааст тамошобини шумо гурӯҳро баромади феноменро мана қабул накунаду бенад баромади шуморо моя баромади моя ина ако шумо нигоҳ кунед шумо дар саҳна баромад карда истодаед тамошобин аудиторияи шумо занҳо ҳастанд чӣ хел хуш қабул мекунанд шуморо бале бисёришон вақтишон агар дасташон холӣ бошад авилкӯи қошуқо яке ҳамунҷа қарсак мезананд дар маҷмаи фароғатӣ хуб тарабхонаи сафар албатта хӯрокҳои болаззатам ҳаст албатта дар консертҳои феномен шумо иштирок кардаед тамошобини бале ман дирӯз бори аввал иштирок кардам то ин рӯзҳо ман фақат ба воситаи шабакаҳои интернетӣ онҳоро пайгирӣ менамудам чун медонистам ки ду барномаи аввалашон аллакай шуда гузаштааст ин иқдоми хеле нағз аст ман барои ҷуръати ин нафар духтарону занҳо қоил ҳастам ва тарафдори онам ки дар ҷомеаи мо чунин ҳунармандон аз сафи занҳову духтаро бисёр бошанд ва якчанд пешниҳод доштам ҳамчун намояндаи ҷомеаи шаҳрвандӣ пешниҳод барои гурӯҳи феномен бисёр хеле дастаи хуб вале агар хуб мешуд кастинг эълон намуда мо дар ноҳияву деҳаҳо хеле духтаракони ҳунарманди ҳаҷвнигор дорем агар онҳоро ба кастинг даъват кунанд гурӯҳашон боз ҳам пурзуртар мешуд ва дуюм пешниҳоди ман ҳамин ки бо ҳаҷвнигорони маҳаллӣ агар ҳамкорӣ кунанду ба онҳо ҳаҷвнигорҳои маҳаллӣ якчанд ба монанди саҳнаю сценария нависта тиянагар боз хеле хубтар мешуд ман медонам ки апаи гулбаҳору дигар иштирокчиёни ин гурӯҳ худашон хеле ҳаҷвнигорҳои бақувват ҳастанд лекин агар ҳамкорӣ кунанду боз гуногун шавад барномаашон хеле хуб мешуд мо ҳамчун ҷомеаи шаҳрвандӣ тарафдор ҳастем ба ин чиз ва боз як пешниҳод доштам ки агар аз ҳамин ноҳияҳову маҳалҳои дурдаст занҳое ки фаъол ҳастанду лекин аз хона баромада наметавонанд ба онҳо агар таклифнома мешуд интихоб намуда ин ҳам боз хеле хубтар мешуд бисёр хуб ба фикрам қобили қабул аст албатта ин чизҳо мо дар нақша доштем ва инчунин продюсери моям чанд маротиба гуфтанд ки баъд аз соли нав кастинг эълон мекунем ва албатта мо гурӯҳҳои бо васитару калонтар мекунем иншоалло дар нақша ин ҳаст ва инчунин албатта бо ташкилоти шумо дар ҳаракати мо якҷоя ҳамроҳ кор мекунем иншоалло худо хоҳад чунки маълимаям бо бисёр занҳое ки чӣ мегӯяд ами истеъдод дорад ё ки ягон дигар ҳунар дорад сару кор мекунам маълима албатта бо ҳамроҳ якҷоя кор мекунем орзухон шумо чӣ маълима марҳамат ба фикри шумо чӣ хел дарёфтед ин гурӯҳро ва чӣ хел қабул карда истодаед баромади онҳоро бори аввал ман ин эълонро аз фейсбук дидам феномен мана масалан ҳамин номаш вайкад ки феминизм против мужчин ман ҳамихел ин чизро дарк кардам ҳамихел қабул кардам
ва бори аввал рафтам ҳамин шоу ба ман бисёр маъқул шуд. бисёр маъқул шуд ки духтарако ҷуръат кардан майдон аз далерон мегӯянд ки ин чизро нав таъсис доданд. ин шаҳри хуҷанди мо камтар чизҳои нава қабул карданаш душвортар, лекин фикри кадом ҳисоб ба фикри шумо? аз он ҳисоб ки навовариҳо ҳарчанде ки глобализатсия мегӯем, урбанизатсия мегӯем, ин чизҳо ҳаёти мова ворид шуданаш камтар ба фикри ман аз менталитети шаҳри хуҷанд ки асил баъзе қолабҳо ҳаст. ҳамин чизба феномен ҳам номаш кати байни мардум ба даромаданаш, масалан яке падида, агар ман бо переводашам дидам, тарҷимашам дидам ки ҳамин хел будааст. агар назарам ба ҳамин феномен фақат ки маро масалан номаш вай кард, ҷалб кард. баъд ман рафтаму маъқулдор кардам ки духтарако ҳамин қадар баромадиянд, ҷуръат кардиянд, занҳои масалан барои ман таклиф кардиянд ки барои якумин баромади инҳо баҳогузорӣ кунанд. авиди файласуфи юнон мегӯяд ки ҳаҷв ин оинаи ҳаёт аст. дар ин иштирок карда дар ду барномаи инҳо ман ҳаминро дидам ки ҳаётро инъикос мекунад. боз як чизи интерактивӣ доранд ки худи ҳамин тамошобинои ҷалб мекунанд ба ваи худ, ба ҳамин ба саҳна даъват мекунанд ё ки ҷалб мекунанд ба барнома. як ман пешниҳод доштам ки агар ҳамин мо ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳамроҳи ҷавоно форум театр мегузаронем, ягон масъалаи мобайн ба мемонему ҳамина ҷавобаша аз ваҳо мепурсем, нишастагон мепурсем. инам агар пеш аз барнома масалан ягон хел ҳамин чизҳои фейсбук ба обсуждение кунад ё ки мардум пешниҳоди худашо гӯянд ки барои беҳтар кардани ин боз чӣ пешниҳод шавад, бисёр дар байни мардуми мо бисёр одамои ҳаҷнигорҳо ҳастянд, такя кардан мешавад ба онҳо, истеъдодҳо бисёр аст ва ҳозир фикри ман ба ин доманаш васеътар шудан мегирад, то боре ки васеъ мешаваду ва ман мехоҳам ки ин падида феномен дар ҳаёти мо ҷойгир бошад ва занҳо тавонанд як вақташонро нағз гузаронанд ва ба ҳаҷви онҳо ба мардум фаҳмо бошад ва ҷолиб бошад ва қобили қабул бошад. گوش کن زارین چیک به خیالات میلر گیرامه یا اینکه خاینکن گیرامه کدومش من میزیوات ایناش گیرام گیم ایناش aynاش خوشه ایناش aynاش خوشه کدومش گیرام فرقش زه چه فرقش زه اینا بین اینا رنگش سرخ این بطل کی پیوه رو başki منه بین سفید این سچتانی نیست قشقر میگه تمامنه اون نباشد من اینشو گیر ایناش вообще ایناش بدون со вкусом лимона من به لیمونان اخی аллергиям های تو نمیدونی اینو بزنم شدی چی نمیفهمم اون نباشد بالتیکه گیرانه بالتیکه و امید جان همسیفم بالتیکه میخوره کاکراز این شب گپ ماه چه بخلا حد ما یک خیلی پیو خوریم اینو کشاده میخوری کو فرقش زه تو من ناز نمیبینی شد داداش من فهمیدم عیبمه چه بوداست یکتا موزه میگیرم گفته در روز بزرگ با آوره که دیگرمونه سرخشی گیرم می سفیدشه جور مطوز بیشم میتن سفیدشه мо бештар дар бораи зан бо нувон гап зада шудем. Хандондани онҳо осон аст. Масалан шумо дар саҳна онҳо нишаста шуморо гӯш мекунанд. Ҳамешагӣ шуморо ҳамон лаҳзае ки мегӯед як бора масалан дарк карданашон мумкин, ҳамон лаҳза механданд. Хандондани зан осон аст? Кадом аз шумо инҷо мардако тезтар мефаҳманд чӣ гуфтан мехоҳем ҳамон миниатюра ки занҳо камтар сустар может мефаҳманд. Чӣ гуфтан мехоҳед? Занҳо дарку фаҳмишаш не мардҳо мебинаду механдад.
ва ӯ тезтар ин чиза қабул мекунад. Занҳо чӣ? Занҳои мо аввал гӯш мекунанд, аввал фикр мекунанд, сони ябр нигоҳ мекунанд, як видеошон ба сони механданд. Сони як чиза бо маълума ҳозир гуфтаги маълума пешниҳодшон, мо ин чиза дорем. мо дар фейсбук ҳам дорем. Ана ҳамин вақте ки мо як барнома сохтана сар мекунем, дар инстаграм бисёртар, инстаграм ба мо феномен ҳаст ҳамҷа. Мо ҳамҷа ба савол метиҳем, сторис мекунем ки шумо ба кадом мавзӯъ маъқул, шумо кадом мавзӯъ кати мехоҳед шунавидан, шӯхиҳои мо як гуфта, мо бисёртар инстаграм кати кор мекунем ва дар анамин барномаҳои худамо ҳаракат кара ана ҳамун чизое ки мо ба пешниҳод мекунанд мухлисони азизе ки феномен ба ҳаст, бале ҳаёт гирифта ҳамун чиза мо юмор кара ҳавҷ кара нишон медиҳем. Албатта ин чиза дорем. баромади ҳамин гурӯҳи феномен як андоза пӯшида аст. Маслан ҳозир гуфтанд ки онҳое ки меоянд иштирок мекунанд, ман дар назар дорам мухлисон тамошобинонро, онҳо хуб аудитория зан аст, маслан занҳо бонувон ҳастанд ва баромад сабт мешавад, лекин худи ҳамин порчаҳо, маслан ҳамин саҳнаҳо дар инстаграм, шабакаи инстаграм дар интернет ҷойгир карда мешавад, аммо тамошобинро мо намебинем. Шумо чӣ хел қабул мекунед ҳамин намоиши пӯшидаро? ман умуман ин хел телефонҳо надорам. Агар хоҳед фаҳмидан, телефонҳои ман бисёр оддӣ ҳастанд, ана домло музаффар медонанд. Чаро? Барои ин ки вақтам бисёр меравад ин як. Дуюм ин ки вақте ки шумо ба саҳна мебиёед ё ин ки ба ҳамун барнома мебиёед, бевоста аз театр ё ки аз ягон қасри фарҳанг тамошо мекунед, нафаси гарми иштирокчӣ ҳис мекунед. Вақте ки шумо аз инстаграм мебинед ва ҳис намекунед. Барои ҳаминам барои ман шахсан он қадар аҷоиб не. Мана шумо кастинг мекунед. Кастинг бояд агар тасаввур кунед ки 100 нафар омаданд барои кастинг, оё шумо чанд нафара мегиред аз он ҷо? Ҳамин хел нашавад ки дилбазанд шавад. Шумо бояд команда дошта бошед ки аз нигоҳ якдигарро бояд фаҳмед. сониян ба забон нисбатан сахтар аҳамият медодагӣ шавед. мебахшед дағал шудан ба қавли хуҷанди бостонӣ якта аз боғу якта аз тоғ гап назанеду, яъне сухан баам аҳамият диҳед. ҳам русиба ҳам тоҷикиба ки бисёр гӯшшунав бошад, дидани боб бошад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки то кай маълумоти шумо касбӣ намешавад. кӯшиш кунед, аз ман як пешниҳод, аз гуноҳи ман гузаред, маълумоттон касбӣ бояд шавад. ҳатман бошад. ин албатта фикр мекунам ки қобили қабул будагист, чунки ин барои феномен шояд барои Гулбаҳор не, барои масалан ҷавононе ки шояд аввалин қадамҳои худро гузошта истодаанд, пешниҳодҳои бисёр аҷоиб ва якчанд маротиба дар бораи кастинг гуфтем. устод, мана нигоҳ кунед, дар ҳамин шӯъбаи актёрӣ дар факултети санъат чанд нафар духтаракон таҳсил карда истодаанд? духтаракон дар марҳилаи имрӯза фақат як дона курси чорими шӯъбаи актёрӣ мехонад. ҳамин касан ба фикр имомзода. бояд гӯям ки то ин кас якчанд нафаре тамом карда рафтан ба ҳайси актриса кор ва фаъолият мебаранд, ҳам дар театри масалан Камоли Хуҷанде, ҳам дар дигар театрҳои ҷумҳурӣ гӯям, хато намекунам. ва бояд гӯям ки фаҳмиши сатҳи фаҳмиши имрӯза мардуми мо нисбат ба театр, нисбат ба санъат он қадар ҳоло ҳам нағз не. ина кушодоравшан мана аз минбари баланд ман гуфта метавонам. бинобар ҳамин танҳо як нафара имрӯз мо мебинем, як нафар барои ин ки ина фаҳмидан дар кор, ина фаҳмида тавонистан дар кор ва ин аз худи ҳамон духтараконе ки мебиёянд ба ин ҷода аз ҳамонҳо вобаста. аз онҳо вобастае ки масалан аз падару модарони онҳо вобаста. ана ҳамин ҷо ман аз Заррина пурсидан мехостам, ҳамин падару модари шумо, аҳли оилаи шумо, масалан шояд бародар, хоҳар ва дигарон чӣ хел қабул карда истоданд ҳамин интихоби шуморо? зид невеё ҳатфа мегӯянд ма онҳо зид нестанд ва чӣ хел тавсияҳо медиҳанд? Маслан ман медонам ки шумо дар бестари саҳнаҳои худ вақте стендап маслан танҳо худатон баромад мекунед, баъзе аз мавзӯъҳои бисёр як нозукро хуб даст мезанед ва ин мавзӯи хуб шавҳаркунӣ аст ки дар хуб идомаи барнома мо боз аз он ёдрас мешавем ва ин намедонам шояд як мавзӯе аст ки ин хоса шахсӣ мавзӯъ, лекин она маслан ба аудитория пешкаш кардан, маслан баромад карда дар ин мавзӯъ гап задан бисёр як ҷуръат ҳам лозим, ҳунар ҳам лозим ва бисёр моҳирона пешниҳод мекунанд ҳамин нафар ва албатта мо онро намоиш ҳам медиҳем инҷо. духтаро агар аҳамият додӣ боштам,
ду каси се каси мегардем. Ман ин секретшо фаҳмидам ки духтари хушрӯй духтари бенура гирон мегаштааст ки хушрӯш тезтар шӯ када биравам бенураш мемондааст. Сони хушрӯ шӯ када мегирад бенураш мемонад. Деки ман гуфтам онам мананда ягон дугонаи бенурам нестааст. Ҳама дугонаам хушрӯй. Барои ҳамон ман то ҳоле шӯ накардам. ҳеҷ қарсак зинтон охӯ тоба. برای ما تا حالی شو نکردم چون که من یک تا خودم میگردم نه دو کس نمیگردم یک تا خودم کوچه میگردم دختره میلیش بشه دیگه اینجاش دیگه 92 880 الچان همین بچه نامر میگرد کو همین خیالم سوستر کده گرد یا 3 بار تکرار کند یا یگانچه به نویسته بیارد توریمی توبه برای ما دو کس میگشتی شدیم دوگانم که 92 880 شما اذیت میکنم موندگیش وای اذیت میکنم ثانی خانه میریم الله اکوجان همین اون ورمکنده و گویم اگر زیگ توسه خطو فرامده خای میکشد نمیره دادی گاب زن آخه نمیفهمم این راه نگین شو کردن قیم بوده است این صحبتی ما هرگز مثلا شما رو از این راهی انتخاب کرده اتان راه افتاده نکند. البته ما اینجا از یک نفر دخترک یادرس شدیم و ما هم وقتی شو فنومن زنانه میگویم مقصدی ما هم مثلا رشد کردن همین خب ژانر حجو است و بگذار جلب شوند جوانان جوان دخترکان و البته کاری خود را در این سمت پیش برده باشند. سناریوی شما رو کی بیشتر موضوع ها رو کی انتخاب میکند؟ سناریو رو کی مینویسد؟ سناریو برآمده شما رو ما فقط همه برنامه میگویم که زن به مرد نمیشود مرد به زن نمیشود و برای همین بسیارتر همون چیزای ما درباره زن و شوهر درباره خوشتامندها درباره رفتار کلین درباره رفتار فرزندا اگر همین دو بحثی بیشتر معلومات اشتراک کردگی دیدگی باشن اونجا بسیار همین چیزای اویلویش با بسیارتر بود. این ما بسیارتر همین وقتی که می نویسیم و یک چیز تیار میکنیم حرکت میکنیم که همون پرابلمه که همون زنها در خانهشان میشنن در کارخانهشان در زندگی همون خشتبار خوشتامند پدر عروس دیگر خداها همین چیزا حج کتی همین چیزا همون پرابلم خوش رو بروردن خوش رو در آمدن خوش رو برآمدن. اکنون اینجا باز یک صحنه دیگر رو تماشا میکنیم پس صحبت رو ادامه میدیم. مرحبا. تو حاضر منو گاو گفتیمی не прощу. Эй, ра форточка куша. Бурамда бурава пираш. Дашка. Рахол. Вай ошнотагу мешавад ман ба нафоридос. майное ошношоне майное зан шавандашон. فهمیدی؟ چی؟ زن شونده؟ هر دو алакай نونو لدو شدگی می؟ نه حالی نه نباشد ما فهمیدم شرمنده ها حالی نونو لدو نشده алакай اشوله خوندگی می؟ گل بابا هر خیال نکن زیت دختری با معنی فهمیدیم ولی ما اشوله خوندگی ما هم سرودم خوندگی ما هم نه وای دفعه کراکی رفتیم همون دانت نپوش نباشد گوش کن رخو تو منگی رخو سرود میخونی رخو فهمیدی می رخو نه رخو ای تو رخو من مجبور رخو زن کرم میگیری رخو نه راگا نه رخو اکنون نگاه کنید اینجا گلبهار گفتند که زن به مرد نمیتواند مرد به زن نمیتواند و اثباتش رو ما در همین گروه هم دیده ایستاده ایم که هرچند شوی زنها گفته ایستاده ایم و اساسا اشتراکچیان برآمد کننده ها تماشابین زن است اما بین آنها ما باز جنسی مرد را دیده ایستاده ایم و این اثبات است. خب چه خیال شد که شما رو انتخاب کردن یگانه یک نفر
мард байни занҳо акун айсоби сахт шудагӣ меё не акун намедонам байни акун чӣ хегӯям мо такак территориумроям баромад мекунем ақиқати ҳамаҳо намедонам ман ба занг задан ки мо шумое дидосем дар ин проект ва так как бо ҳама резидентҳо мо шиносагиремо ки наздиктар барои ҳамон сценарий навишам осон мешаду репетитсия ва саҳнавиам осон мешад барои ҳамон ман барои ҳамин наҷездам акнун хуб музаффарҷон шумо фикр мекунам ки оиладор нестед ояндаи худро чӣ хел тасаввур мекунед мо беоилаша мегирем оиладор мебудем оиладор мебудем дасти баромад намекардем сразу мебаробад агар оиладор шавад барои ҳамин оиладор намешавад оиладор намешавад ояндаи худро чӣ хел тасаввур ино намондасам оиладор шуда ака ояндаи худама но ба фикри ман оиладор шудагӣ вақтандиам ман ин чизба баромада рол бозӣ мекунам барои он ки ин кори ман барои он ки ман худам шогирди Умар Алиев ман худам шоиби актория мехонам мехондам гугар мехонам ман бояд хонд дуои ҳамин муаллимамо ки мо ҳамин қадар чиба вай кардем маслиҳати иноям анча ёрдам кард ман рости гап ва барои ҳамин ои ман ки ман когда оиладор мешавам ин чиз ман ба ягон ки халал намерасам ин касби шумо кори шумо аст ман ҳамин ки пулкор мекунам дӯст медорам гоя бор дӯст я ин кора дӯст надоред ин кора намекунед саҳна буромда ихелак нишон наметед не кор мекунам пулкор мекунам ту дӯст медорам якта чизе дӯст дорӣ ҳозир музаффар ҳозир мо мебинем бале устод якта чиз ки раҳматои калон шумо ба устод якта чиз ки музаффар умуман дигар хел буд умуман дигар хел буд дар лоиҳаи телевизиони анаму территориумра умуман дигар хел бача буд вақте ки назди шумо бирафт ман якумин бор ман гуфт ки ман шогирди Умар Алиевич ман қатишон кор кардосиям ман пешшон рафтусиям ман хондосиям ман ба устод дарс ёд додосиям гуфт ана баъд аз ҳамин чиз саҳнава баромада умуман дигар хел шуд умуман дигар хел нақшбозикунӣ умуман дигар хел тасаввуроти анаму саҳнава гаштан гап задан раҳматои калон шумо ба устод ман бо як дуду дига сай ду кас дига мин ҳамна будан лак ҳамои настому гисёр кунам бо дарс ёфтем вақте ҳамин шогирдони худро масалан дар саҳна мебинед худро шуморо чӣ хел эҳсос фаро мегирад масалан шогирди шумо имрӯз дар ҳамин хуб дастаи ҳаҷвӣ бо занҳо баромад карда истодааст албатта бисёр хушрӯ ва зебо барои мо баён карданд ки ин касби вай аст кори вай аст хуб мо ҳам бисёр мехостем ки ҳамин ҷавонакое ки имрӯз шогирдони шумо ҳастанд шояд онҳо ҳам оянда анамин хел роҳи зиндагии худро меёбанд албатта ва муносибати шумо пеш аз ҳама барои он ки ин ё он шогирд ҳамин ҷодаба худро нағз муаллифӣ кунад бояд касб баша дӯст дорад сидқан ҳам ту барои касб не ҳам ту барои вай маблағу дигар гапҳо не ин як дуюм ки ман имрӯз ҳозир мана саҳначое дидам нагӯям гӯгӯя кам мебиёд ба қавли хуҷанди бостонӣ яъне як барнома як гурӯҳ ҷавонписарон ҷавондухтарон назди ман бисёр мебиёянд ман сахтам ҷанг кардам баъзе гурӯҳҳо дар хуҷанди бостонии мо фаъолият мебаранд ҳамон саҳнае бозӣ карда раванд ҳоли худашон тамом нашудааст вай саҳна тамошобин ҳоли нав тайёр шуд ҳоли тамошобин нахандида худашон механданд ин бисёр бад аст ман ҳозир дида истодам ва бисёр хурсанд шудам гулбаҳорхон домла музаффар хурсанд аз он ки шумо саҳна бисёр ҷиддӣ кор мекунед муаллимон устодоне ки ба мо дарс додан мегуфтам ки комедию надо играть очень серьёзно комедии бояд ҷиддӣ бояд бозӣ кунӣ анавай комедия мешавад бад аз мо баръакс ҳоли худашон бозӣ накарда худашон механданд саҳнаба вай бад намешавад масика намешавад комедия намешавад инҳо ба аллакай ман дидам ин чиз ҳаст ин хуб аст ман шуморо табрик мекунам гулбаҳор табрик музаффар табрик фақат лаҳна талаффузи масалан забони русию тоҷикӣ яктарафа кунедтон боз нуран ало нур мешавад саломат бошед саломат бошед ташаккур хуб мо дар бораи сценария гап задем ва то он ҷое ки ман огоҳ ҳастам бештари сценарияҳои баромади ҳамин саҳнаҳоро хуб далер
Комилов менависанд. Он нафаре ки чанде пештар дар лоиҳаи телевизионии территорияи Юмара худ баромад ҳам мекарданд ва мо бо продюсери шумо суҳбат кардем ва тасмим гирифтем ки ба якчанд саволҳои мо далер ки азбас ки имрӯз берун аз ватан аст, дар Федератсияи Русия қарор дорад, ба саволҳои мо хуб тавассути телефон ҷавоб гуфтанд ва мо ин саволу ҷавобро алҳол пешкаши шумо мегардонем ва пурсиданиҳо зиёд ҳастанд. Бигзор аз забони худи далер шунида бошем. ассалому алайкум мухлисони азиз ва меҳмононе ки дар студия ҳузур доранд. Номи ман Далер Камилов. Чӣ хеле ки муаллифӣ кардан алакай. Ҳа ман ба шоуи Феномен як қисмаша менависам. ман ба ҳамаша 100% боварӣ кардагӣ не. Азбаски он ки ҳар як иштироккунандаи шоу Феномен худаш ҳам автор аст ва бисёр саҳначаҳо, бисёр шӯхиҳои аҷоиб менависанд. Ва дар якҷоягӣ мо як даста ҳастем. Чӣ хел мард олими занҳои мефаҳмад. Чӣ хел ки медонед то бисёри шоуҳое ҳастанд ки дар Русияам, дар худи Тоҷикистон ҳам ки дар он ҷо вақте ки мард занро бозӣ мекунад вай ду карата хандовартар мешавад. мо албатта олими занҳои фаҳмида метавонем барои он ки ҳар як мард зан дорад, модар дорад, хоҳар дорад, фарзанд дорад, як духтарча фарзандашай, биби дорад, хола дорад, амма дорад, худо дорад. барои ҳамин ҳар як дар вохӯриҳо, дар бисёри аз олам, аз ҳаёт гирифтани вақтҳоям, дар корхонаям мо ҳар хел идеяҳое гирифта аз ҳамон як мавзӯи нав дида бонда метавонем. ҳамчун як автори мард Музаффар ҳам менависад, худашам шуткои шӯхиҳоя аз ҳаёт мегирад. албатта мо метавонем ин чиза коллаборатсия кунем. айнан ҳам занҳоям баъзи ҳамин хислатҳои мардҳое дида гуфти рӯсо пародия нақстар карда метавонам. вақте ки зан ҳам марда бозӣ кунад, инам аҷоиб мебошад. мо дигар шоуҳоям тамошо мекунем. шоуҳои ҳам ини амрико, шоуҳои ини Россия ҳам тамошо мекунем. лекин мо ҳаракат мекунем ки мо ягон шӯхиҳошона як ба як надӯзем. мо идеяша тамошо мекунем, дарунаша мо худамон менависем. мо мебинем дар бори чӣ дар дигар шоуҳо бисёртар шӯхӣ карда шуданд. мисол мо агар дар якум барнома дар бораи ягон мактаб, беморхона агар шӯхӣ кардагӣ бошем, ягон саҳнача сохтагӣ бошем, агар дар дуюм, сеюм мо ҳаракат мекунем дусета барнома мо ҳамун мавзӯи нарасем, барои он ки дил назанад бисёртар дар бораи ҳамун. ҳаракат мекунем ягон чизи нав ёбем. мисол ба мо ин тикток ҳозир брондагӣ, ҳама дар тикток мешинад, ҳама не, бисёри кас аз ҷавонон дар тикток ҳастанд, ҷа рақсу бозӣ мекунанд. дар онҷа ҳам воқеаҳои аҷоиб мешавад, хандовар мешавад. мо дар бораи тикток мана як саҳнача мондагӣ бошад. занҳо бисёртар сериал тамошо кунанд, агар дар бораи сериал мана шӯхӣ карда истодем. ҳозир ҳаракат мекунем бо ягон мавзӯъҳои нав ёбем. бисёртар аудиторияи Феномен ҳозир инқадарам сахт калон не, барои он ки ин як шоуи ҷавон аст, проекти ҷавон аст. сета барнома мондааст. секси ки мухлисош бисёр шуда истодиянд. мухлисош ҳар як ҳам хурдсол, ҳам калонсол ҳам тамошо мекардагӣ шудасанд. албатта ба мо занг мезананд, албатта пас аз консерт мебиёнду мегӯянд ки ин саҳнача хандовартар буд, ин мавзӯи шумо хушрӯ кушодитон, ё ин мавзӯи калонтар кушодитон нақстар буд гуфта. албатта аудиторияи моям баъзе вақт мова идеяҳое медиҳанд. ташаккур барои саволҳои аҷоиб. ҳар яки шумоёнро, ҳам мухлисоне ки тамошо кардасанд барномаро, ҳам меҳмононе ки дар студия ҳузур доранд, ҳар яки шумоёнро бо соли нави мелодӣ табрик мекунам. ба шумо сиҳат, саломатӣ, умри дарозро орзумандам. чӣ орзуи ният дошта бошедон, ҳамаш ҷоми амал пешад. хайр, саломат бошедон.
خب ارزوخان اگر مثلا همین نمایش لایحه تلویزیونی میبود توسط مثلا تلویزیون نمایش داده میشد به فکر شما باز اودیتور بیشتر میگردید و مثلا جهت‌های تربیوی همین برآمد فنومن رو تماشابین برای خودش قبول کرده میتوانست. من الحال گفته استادیم که مثلا پارچه در شبکه مثلا اینستاگرام است و شاید اینستاگرام اینجا اکثریت گفته استودن که استاد میگن که من ندارم مثلا تلفنی که شاید با اینترنت مثلا پیوسته است. شما چه اندیشه دارید؟ مثلا به فکر من اگر این پروژه باشد ما اگر این طرفی تلویزیون شینیم پول دستمون ما کجای خواهیم میبینیم. برای همین اگر این پروژه تلویزیونی اینهای با طور زنده دیدن مثلا برای من بسیارتر جالبتر بود و اگر این پروژه باشد اگر این بیشتر درباره اون تماشابینی که وای از اون طرف اکران می نشیند و به خود قبول میکند باید که به همون آدمو بسیارتر روانه کرده شود. برای این خودی مردمی که به اینجا میآیند با وای صدبرگ میخوان که دم گیرن مثلا میخوان که از کارو و خودشون کمتر دور شوند. این انتخاب آنها است. لیکن اون طرف اکران انتخابی دیگر تماشابینو برای این به فکرم بسیارتر جلب کرده برای جلب کردن زیادتر اهمیتی بیشتر ظاهر کردن. مثلا چخیل جلب کردن ممکن همون آنهایی که مثلا زنهایی که واقعا هم همین انتخاب رو کردن الکی میخوان رفته نشسته تماشا کنند برآمد فنومن رو. خب برای جلب آنها شاید رولیک‌های رکلاموی لازم است، شاید یگان باز دیگر نمود دعوت. خب چخیل جلب کردن ممکن تماشابین رو با خودی همون خب مثلا همون مجموعه فراغتی. با فکر من همین نام همین شویم برای خلق خوجند حاضر نزدیک کمتر نزدیکتر شدنش در کار فکری من برای چونکه این یک کاتگوری مردم به معلوم این چیز فهمیش ممکن که دیگر زنهایی که اینا گفتن که برای اساسا زنها برای همین اول تماشابین انتخاب کردنشان در کار کیم اینهای میخواهد که تماشا کند بعد ثانی همون اودیتوری و نگاه کرده همون با اوجه تیاری میبینه. اونهایی که میبیایند و ها الکه انتخاب کردن لیکن باید که بیشتر جلب کردن برای دیگرو اول معین کردن در کار. یک ایلوه داشتم که اگر خوب میشد همین صاحبکارای وطنی ما همین شوی حاضره رو کمتر دستگیری میکردند و برای جلب زنهای خانشین زنهای تنهایی که در بر خود همسری پولدار ندارند که مثلا به این شو بیایند آنها از حساب همین سرپرستان میتونستن اومده اشتراک کنند. فهمو. اصلا همین تنقید رو چخیل قبول میکنید؟ وقتی یک نفر شما رو تنقید میکند یا اینکه کم بودی شما رو میگوید شما آماده هستید که آن رو شنوید قبول کنید و خب عمل نمایید اصلاح شوید. ما قبول نکنیم ما باید این کار پرتونیم. عموما همه کاره کم بودی میگوید برای که ما کم بودی فهمیده اسپرایویت شویم دانسته همون چیزا با نمانیم دیگه. نه نیپرایو نکردیم یعنی درست قبول 100% درست 100%. یکان موضوعی هست که برای شمایان یک اندازه اون موضوع پوشیده است یعنی تابو است. این موضوع رو شدن ممکن نه مثلا بین همون اودیتوری بین تماشابین همین خیلی موضوع ها هم هست البته ضمن برآمدی خود این چه خیلی موضوع ها یا اینکه تابو پوشیده کو محکم کو چه از مشابه بعد موضوع رو تماشا میکنیم که شاید یک اندازه برای بیشتری مثلا جوان دخترکان هم پوشیده است. الحال تماشا میکنیم چه خیلی با جرأتانه زرینه اون رو در صحنه انعکاس کرده است. مرحبا. من دیگه رخش یافتم. سحر بر وقت ساعتی دکی اخواب خیستمو جورو بگیفته هم تو پدیز برامدم پدیز رفتگی توپ تازه یک کس پاکده برامداست کیم عزیز خان 5 متر جنگی من 1 متر زندگانی میکنم ده من عزیز خان تا 3 متر رو تا 2 متر تریتوری من مانوخی زاوچی من و امدگی و دیده خانی وای به برام نمیبرود وای تازه کار میکرد وای جان خانتون گفته برام نمیبرود خیمالی یک اما بوش بینم یک تا گپم هایده دختری کلانشان شوه دادگی دویمش شوه دادگی از زخم زاوچام داست اما نیت خوشبختی من به نرسیدن آخه سال من بوام جمع میکنم که خانه دارم تو خیلی خورافته ند کی یگان بار شو کده نمیتونی شو کنیم
қайноти 2 рӯз ба қавла мекунад будя. Ман эштиям озима мегум. Вайҷон гуфтам. 22 сол эси шумо ҳеҷ кас қавла накардааст ку? Манам қавла намекардагист гуфтам. Сони зиқ ман ки як рӯз арос. Сони ман гуфтам ки дилашонро вай кардам, не бардоштам. Зато шумо дугонаҳои қавти ҳама дугонатома ҳама ёшаш шумо гуфтам. Чӣ хӯб будя? Зато ҳамашон бабушка шудиги. Неки шумо ҳоли ҳам бабушка не. Неки ту ӯй када беним шӯкадан дар кор. Якта менеҷер гуфтаги дугонам 18 солигишона шӯ карде. Ман ҳозир 22 сол ва 18 солигишона шӯ карди гӯже. Я бо пешвай рафтам ки я бо фам вай чӣ када шӯ карди? Гуфта маниш ту чӣ када шӯ карди? Гамагар худаш нишон дод. А чун ман набошад шӯ када натонистосам гам? Хай майли гуфтам. Неки гуфт ки не хони мо ҳозир гавзашам ба телефон шудааст. Шуд мекуштам. Сони гуфт ки вай хони мо бутун ҷанҷол шудааст. Гуфт чизе гамагар шӯ мана ҷанг кардааст. Чизе гуфта гамагар ҳамин пул гуфта будааст. Ман сони пеш шӯш рафтам ки акоҷон гуфтам чун набошад дуконам ки мана шӯ вай ҷанг кардаастид гамагар ҳамин вай дугонатом фақат пул меган. Ҳак гавза гирит. Пул мегад ҳамин дилаш ҳамон вай пул ба ғаш будааст. Ман вай дугонама медонам ку вай дилаш ғаш намешад пул ба вай пул дилаш хотирҷам мекунад вай пул гуфтам. Бо себдас бо қайнома мана ҷанг мекунад ман қайном каям ҷанг мекунам даст. Чӯвай гӯмагар ҳамин кор када наметонид то ҳаша хом мерид вай ҳичи пухта наметонид тор пухта наметонид гуфта ҷанг мекунад де Заррин гуфт. Мана ҳаматон шититон. Ё хонатома завҷом диги ё ягон каси хонаш ба завҷигӣ рафтиган шумо ториме? Ҳамин хонум биёд се мегӯяд ҳамин духтаратона гӯед як пиёла чой дам када биён беним мегӯйтон. Набошад ин дафъаш ревитон гӯйтон ки мо 2 соат шита меистим. Ҳамин якта манту пухта биёранд духтаратон. Ин пухта метонанд ми беним гӯйтон. Набошад бо гӯйтон ки мо бо 1 соат шита меистим я бо духтаратон торт пухта биёранд гӯйтон. ҳа ҳеҷ нашудигишанда гӯйтон ки мо имшаб ҳаминҷа хом мерим. яъне духтаратон саҳар соати 5 ки хеста падезои рӯфта кор карда метонанд ми мехе када гирон биравитон набошад. чӣ хел шуд ки шумо ба ин мавзӯъ даст задед? Хуб дар ҳоле ки худи шумо алҳол оиладор нестед. Оиладор нестем, камакак аз ҳаётам гирифта шудасу. Аз ҳаёти шахсии худато? Лекин шӯхи бисёриш ман мехостам ба фикри ман мехостам духтарои барвақттар 18 солигиш ба шавҳар ба натиян. Охираш ба биёем агар охираш мехе мешад хонад соҳиби кор шавад сони ягон чиза фаҳмида сони шӯ кунад. Охираш ҳамин мавзӯъ. 22 даромдам ҳолам шӯ накардиям. Ин ҳамин ки ман хондосиям, ман кор мекардини ҳолам шӯ накардиям. Ба фикри ман ҳамин 18 солигиш пеш охарам натиям. ҳамин масалан баромади шуморо худи шумо масалан ба ҳамин хулосаи қатъӣ омадед ки хуб баромада масалан ҳамин дар жанри стендап ҳамин андешаҳоро гӯед ё ин ки гурӯҳ ба шумо бовар кард ин мавзӯъро? Аз сар худамам вай масалан агар ин мавзӯъро Гулбаҳор агар баромада масалан мегуфтанд шояд то ба ин дараҷа таъсирбахш намешуд. Инҷо гуфтем ки масалан тарбия мекунад тавассути саҳнаҳо шумо тарбия кардасуд ё ин ки масалан ягон нафари дигар махсус имрӯз Заррина баромад шояд акнун барои тамошобин ҳам наздиктар аст ин мавзӯъ. Яъне ба шумо бовар кардан ё худатон ба хулоса омадед ки ин мавзӯъро даст мезанед? Худаман ба хулоса омадам гуфтам инҳоям бовар кардам. Акнун дар кӯча шуморо дар берун чӣ хел қабул карданд? Маслан дар берун вақте дар кӯчаҳо гашту гузор мекунед маслан дар мағоза дар ман албатта боварӣ дорам ки дар соли нави омада истодаи милодии 2022 албатта он нафароне ки оиладор нашудаанд оиладор мешаванд. Инҷо бисёр як шанси аҷоибам аст. Ман намедонам барои чи Музаффару Заррина аз он истифода намекунанд. худо атрифи Музаффарҷон Замирахон худо атрифи Зарринахон мешаванд.
ҳамба ҳозир агар 2022 ба ҳар душба мо условия мондагӣ агар ёфт наёфт ҳарчи якта мекунем. Агар ҳардамо якта шем кори хона ужина манин бача нигоҳ кардана ки ин стендап нест. Ин стендап. Баъд феномен чӣ мешавад? Ин стендап нест. Шина ман бачаи секин садик ба намебарам ку. Но чӣ мо ҳастем ку? ҳанеки шумо ҳаст. Яко ҳама чӯнаш мумкин хуб ҳамин баромадҳои ҳамин хуб феноменро мана якчанд саҳнаҳоро тамошо кардем. Устод барои тамошобин воқеан ам ғизои маънавӣ дода метавонад? Хуб аз нигоҳи каспии шумо. албатта метавонад. ва инҷо як калимаи бисёр олиҷаноб якчанд маротиба садо дод тарбия. Ман ҳадафи асосии ман оне ки ман ҳамасола ин гапро мегӯям аз оне ки ақламро шинохтам мегӯям ҳадафи асосии саҳна пеш аз ҳама тарбия намудан. тарбия намудани тамошобин пеш аз ҳама. Шумо ба ҳадафатон расидед гӯям агар хато намекунам. Чаро? Барои он ки ҳаматон бисёр олиҷаноб ва ҷиддӣ дар саҳна худро мебаред. Ин бисёр ба гуфтаи устод дарагоҳ устоид бениҳоят қимат аст ин. мефаҳмед? Ана барои ҳамин оне ки имрӯз Заррина хон кардан аксари мумкин қадар актрисаҳое ки бисёр мехоҳанд ҳамин корро кунанд аслан мумкин карда натавонанд. мефаҳмед? чӣ хеле ки дар боло гуфта гузаштем касбе ки шумо пеши кори худ кардед бо дил дӯст доштан дар кор, на ин ки ҳамту беруна ҳамту. ман боварии комил дорам ки Заррина хон ин касба дӯст медорам, ҳамту дигар Гулбаҳор, ҳамту дигар шумо ин касба дӯст доред. агар худро бо суханҳои баландпарвоз гӯем, агар худро агар ҳамин ҷодава ана тамом вуҷудатон тед агар қурбон шавед, агар ба ҳадаф мераседу халос. яъне ҳамин касбатон мебахшад акун дағал шавадам ана бисёр олиҷаноб шуморо мехӯронад. олиҷаноб мехӯронад. ин 100% рост аст. ва ман хоҳон онам ки солҳои тӯлонӣ ҳамин барномаи шумо бо номи Феномен зинда бошад. кадрҳои навро ба ин ҷо таклиф кунед, шарм надоред. аз тарафи камина ва онҳое ки ин ҷо бисёр суханҳои олиҷаноб гуфтанд ёрӣ дар кор бошад, мо ҳам вақт тайёр. ёрии беғараз, Гулбаҳорхон бемаблағ. аз ҳамин шогирдони шумо пурсам, агар иҷозат бошад, ояндаи худро шояд як андоза инҷо бисёр устод зебо гуфтанд, хуб аҷоиб фаҳмонданд, нонаш хуб аст. агар ки шумо ҳамин дараҷаи касбияти худро баланд бардоред, аз ин саҳнаи ҳунар сарбаландона хуб баромад кунед, ба тамошобини худ нигоҳ кунед, аммо дар баробари ин ҳамон бемории ситора ҳаст ку, ситора касал мегӯянд, ҳамон бемориро даст нарасонед, нақапед. шумо бо феномен баромад кардан мехостед ё не? ман бо феномен ҳоло инқадар ошно нашудиам, рости гапҳоро тамошо накардиам. хай ҳозир дидам хуб маъқул, аммо бисёртар манба масҳака он қадар. Кадом жанр ба шумо бештар наздик аст? Драма, фоҷиа. масҳака ба ин қадар вай не. яъне намехостед? агар таклиф кунам меравам. гирёндана нағзтар мебинанд, гирёнтар нағзтар. хуб хандонтан мушкилтар аст то ба фикрам назар ба гирёндан. масҳакаи бозӣ кардан ҳам вақт мушкил. ҳама вақт ин аз хидму айём аз онҳое ки дар соҳаи ҷодаи театр кор мекунанд ин ҳақ асту рост. ва бояд аз фурсат истифода бояд гӯям ки аллакай ин кас дар курси чорум мехонанд, ҳоло боз ним соли дигар ним соли дуюм аст, харидорашон бисёр бениҳоят бисёр. чаро театри Камоли Хуҷандӣ, театри наврасони ба номи Одилҷон Назаров ва театри шаҳри Бӯстон, театри русӣ ҳатто харидор ҳастанд. аллакай он кас онҷо баям як нақш бозӣ кардан. бисёр хуб, саломат бошед. акнун шумо чи ҷавонон хуб аз тамошои ҳамин саҳнаҳое ки имрӯз дар барнома хуб шоҳид будед, огоҳ шудед, ба чӣ хулоса омадед? рости гап бо ин барномаи Феномен инқадар ошно набудам. ҳозир ки дидам бисёр маъқул шуд. асосан ба фикри ман албатта чӣ қадar ки устод боз дар давоми суҳбат пурратар мекунанд, мардуми Хуҷанд фақат не бисёртар ҳаҷвро дӯст медоранд. ҳаҷвро дӯст медоранд, чӣ қадar ки масалан ҳозир территорияи умра ҳаст, хандинкамон, коно, доно. ба мисли ин ман хоҳони онам ки барномаи Феномен солҳои тӯлонӣ хел мардуми Хуҷанда хандон аст фақат. бошад, ташаккур. шумо чи? шумо чи андеша доред? ба чӣ хулоса омадед аз барномаи имрӯза? барои худ чӣ гирифтед? танҳо як чизро гуфтани ҳастам, аҳсан
ва муваффақиятҳо хоҳонастам дар баҳои ояндашон корҳои эҷодиашон муваффақиятҳои беназирро таманно ҳастам. ҳамеша ба пеш муваффақият. саломат бошед, ташаккур. хуб насибҷон, шумо чӣ? ба фикрам барои шумо ҳам ин як навгонӣ буда имрӯзи барномаи мо ва дар мавзӯи масалан феномен дар печу тоб гуфтем, бисёр як номи рамзӣ ҳам ҳаст. хуб хулосаи шумо? хуб, ташаккур муаллима. хуб, ман аз ҳунарнамоии инҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ огаҳ ҳастам, ҳам вақт пайгирӣ мекунам, вале бори аввал фаҳмидам феномена, вале хеле писанд шудам, маъқул омад ва мехоҳам ки рушд кунад ва ҳама вақт ба пеш бошад. кадом мавзӯъҳоро бештар боз пешниҳод кардани шумо? кадом мавзӯъҳоро аз саҳна дидан мехоҳед? Ба тариқи ҳаҷм, ҳазм пешкаш кунед? фақат акун мо ҷавон ҳастем, мехостам дар бораи фақат ҷавоно бошад. хубтар аст ки аз ҳаёти ҷавоно гиранд ҳамин саҳнаҳоро, бисёртар маъқул барои ман. агар мардҳоро ҳамроҳ медоданд, тамошобини феномен мешуд, шумо мепазируфтед? бале, ҷавонои духтурхона мерафтагӣ ёки ҷавонои дискотека мерафтагӣ ёки ҷавонои куҷо мерафтагӣ? масалан ҳамин савол шумо бошавад. хуб, барои ман дар ҳама мавзӯъҳо бошавад ҳамун саҳнаҳо хубтар аст. ҳама мавзӯъҳош барои ки ҳозир гурӯҳҳо ҷудо шуданд, ҷавонои дискотека мераванд, инаш ва яш ҳама ҳаст ва ҳама тамошо мекунанд инро ва ҳама мавзӯъ бошад хубтар аст. барои ман писанд аст. хуб ки имрӯз ҳаҷ дар соҳаи мардо буд ва танҳо мардо мерафтанд. имрӯз одоби шарқиёна ҳаст ки вақте ки зан мерава мегӯяд ки дар онҷо зан ҳаста ё нест. албатта ки зан набошад намемонад, шавҳар намемонад ва ин ки феномен танҳо барои занҳо ҳаст. албатта ки мардҳо иҷозат метиҳанд равад тамошо кунад. албатта ки аммо мехостам ки саҳнаҳо бисёртар ҷолиб шавад, ҳамвақт шавад. саломат бошед, ташаккур. шумо ён чи? ман ҳам фикр мекунам ки хуб бори аввал дар анамин барнома тавассути барномаи мо имрӯз бо хуб дастаи ҳаҷви бонувон бо ном феномен шумо шинос шудед? ба чӣ хулоса омадед? албатта рости гап хай росташ бори аввал ҳам номи дастая, ҳам баромади дастаи озия дар анамин барнома фаҳмидам. аслан рости фикр мекардам ки ҳаҷм ин қадар ман тамошо намекунам, ҳам ин территориюмара шояд хандин камон дигар ҳаҷм ин қадарам ваям набуд. хай ҳозир ман дидам то ҷое ба ман писанд шуд, ҳатто хандон натавонистанд бо ин ваҳошон ба ман писанд омад ва чӣ хеле ки мегӯянд аслан ҳаҷм дар ҳаёти инсон зарур аст. яъне ки ханда ҳам дуруст инсонро табобат мекунад. шумо метавонед фарзона дар инстаграм саҳифаи феномен худро номнавис кунед. афсус ки надоштам инстаграм, барои ҳамин бехабар мондям аз ин чиз. мо бештар дар фейсбук мешинем ва ба кори даста фаъолияти даста барор мехоҳам ва орзу дорам ки шояд иҷозат шавад ягон барома душанбе мерам. албатта, саломат бошед, ташаккур. шумо чӣ меҳрангез муносибати шумо ба намин феномен? худ ин жанри дӯстдоштаи ман комедия аст. ман бисёр инҳоро тамошо мекунам. территориумра дугонаҳо будан тамошо мекардам, ханди камон, конодону гулбаҳор бисёр тамошо мекунам ва мехостам ҳамин рӯзи намедонам кай дидагӣ будам, ҳамин афиша ҳамин акси ҳаминҳо дидагӣ будам, феномен як мехостам равам, аммо намедонам вақтам нашуд ё намедонам аз хотирам баромад, не напурсидам. рақами телефонашо гирифтам, дар маркази шаҳр дида будам ва агар бошад дар ваи ояндашон иштирок мекунам. албатта ба ман писанд аст. албатта мо занҳо дастгирӣ накунем, ки дастгирӣ мекунад. хуб, саломат бошед, ташаккур. акнун дар фарҷоми барнома агар ягон суханҳои шумоён боқӣ монда бошад, намонад дар соли кӯҳан, хуб гуфта гиред. албатта шояд аз нақшаҳои худ мегӯед ба мо, моро огоҳ мекунед. хуб, марҳамат. маълима гап накоз яко маълима амно ҷавонакамка мам якфамдиозе ман помно пурсиданам дар корде озве гуфтан ки ман ума ҳаҷва нигоҳ намекунам, ҳаҷва намебинам гуфтанку ба ман гуфтани ки шумо акҷо медонед набошад хандам доруст инсонро табобат мекунад гуфтоцин ҳаҷва намебинду ҳамна фаҳмидани ман кас шунидагиде журналистки ҳастанд шунидагии худшо ханда намекунемде ҳамна ма фаҳмидани ханда ман ба кадом вай гуфтам масалан умуман ҳамин табиати мавзӯи ҳаҷм ба ман ин қадар писанд набуд. ман гӯё бисёр ханда кардан ё ин хел вая намеписандидам. ман
рост гуфтам ки ҳамин барнома ҳамирӯз миндақа ман аҳамият додӣ ки масалан шавҳарам бисёр мебинад территориумро ками душу ҳамин чизову ва ё вай не дида вай чиза ман хандам намеомад ман ҳамирӯз ҳамин барнома ва ҳамин нигоҳ мекунад ман ба аҳамият наметиҳад гуфта ман фаҳмидам акуҷоин мардактон ки ҳамроҳ ана кунед мардактона ҳаракат кунед гӯед ки монед як тараф ба территориумро феноменро тамошо кунем гуфта ана ку худатон мардактон ҳамин чиз ба теодид албатта ин якчи ки вақте ки одам инсон бисёртар механдад албатта умраш дароз мешавад танаш сеҳат мешавад чунки ин ханда як машқиро вақте ки ин ханда киринестид ҳама тарафа ҳамин 78 узбатан чизе ки бошад ҷумида меистодааст ҳаракат мекардааст бовар кунед шумо ҳамеша ханда мезебад ҳамеша хандида гардед бисёр хандем масъулияти бадан ҳам баланд мешавад масъулияти инсон боло мешавад кучке ки гуфтитон ханда умри одама дароз мекунад значит агар одама феномена бинад бисмерт намешавад аханда фикри ман ҳамахе ҳамин гапи ма гӯм гуфтам гулёбча раҳмат ки иҷозат додед саломат бошед заррина хонум марҳамат дар фарҷоми барнома агар ягон гуфтаниҳо бошад мо шуморо гӯш мекунем минбаъд дар репертуари худ боз кадом мавзӯъҳое ки шояд барои гуфтанаш аксарият истиҳола мекунанд ё метарсанд шумо кадом мавзӯъҳоро бештар боз инъикос мекунед не мавзӯъ мо феномен ба кастинг эълон мекунем гуфтаги аммо кастинг ба бисёртар духтарои таклиф мекунам биёянд натарсида стендап мехонем ябор саломат бошед устод як саволи ҷамъбастӣ саломат фикр бошед мекунам ки шояд як андоза нозук ба устувории ҳамин гурӯҳ шумо боварӣ доред боварӣ дорам боварии худро бо чӣ асос хори зебо ман бояд гӯям ки онҳо шахсоне ҳастанд ки алалхусус гулбаҳорхон солҳои тӯлонӣ дар ин ҷода кор мекунанд ва ман хоҳони онам ки ба монанди он хандинкамоне ки буд ки дарро мешикастанд барои дохил шудан ба хандинкамон аз онҳоям гузаранд ба монанди коно доно ки вақте ки дар ин ё он оила шумо ворид мешудиду кӯеде ки майда коно ки доно ки медонист ва тақлид мекард аз онҳоям гузаранд ва ҳоказо онҳое ки ҳастанд ва ман аз фурсати муносиб истифода бурда пеш аз ҳама бо фарорасии соли нави милодӣ 2022 гулбаҳор шумо ва аҳли нишаста табрик мекунам саломатӣ бошад ҳама кори дунё мешавад саломат сарбаланд бошед хонатон ба фарзандо ба саломатӣ хоҳонам коратон ба бурдборӣ паст набиёед хуҷан ба ҳамин гапа бисёр дӯст медоранд паст набиёед ҳама вақт ба пеш фақат ба пеш ин як ва аз навиштан аз сценарий навиштан шармам надоред баъзи сценарийҳоя аз гуноҳам гузаред ба назди мо биёед мо камтар ислоҳам мекунем гулбаҳор бемаблағ саломат бошед ташаккур доим дар омӯзиш бошанд дар ҳамкорӣ бо тамошобини худ бошанд ва он як чиз ҳаст ҳамин грань намедонам тоҷикиё чӣ мешавад ҳамин сарҳад миёнаи тиллоӣ ҳамин як сарҳад миёнаи тиллоӣ дар ҳаҷм бисёр як чизи муҳим аст камтар дур равад агар гум мекунанд тамошобина барои ҳамина барои худ муайян кунанд дар омӯзишу ҳамин кади ба пеш ба ҳамин киштӣ мехоҳем бурдборӣ пешравӣ саломат бошед хеле ки мо медонем ҳар як нафари ҳамин иштирокчии ҳамин шоу шахсиятҳое ки мавқеи худро аллакай дар ҷомеа ва мавқеи худро дар театри саҳнаи театри тоҷик ёфтанд барои ҳамин ҳамчун ҳаҷнигорои бузурге ки доштем мо ҳунармандои бузурги ҳаҷв убайдулло раҷабов масалан шодравон усто масто чӣ хеле ки онҳо ҳоли ҳеҷ кор накарда ҳам ту саҳнава бароянд аллакай одама хандаш меомад чӣ хеле ки устод гуфтанд ман боварӣ дорам ки шоуи феномен ҳам ҳамин хел мавқеи худро сахт мустаҳкам мекунанд байни ҷомеа байни мардуми тоҷик ва саҳнаи тоҷикро абадан зеб медиҳанд саломат бошед
خب البته هر یک نوآوری که میشود جهت‌های خوبی تربیوی را دارست. تنها آن را دیده توانستن لازم. با شو دسته بانوان با نام فنومن ایجاد نو تازه و زمانوی را ما آرزومندیم. بگذار سال نوی آمده ایستاده میلادی 2022 سال برای بردباری های فنومن باشد. این برنامه 31مین پیچتاب زمان در سال رفته ایستاده است که شما در آن اشتراک میکنید. الحال باشد برای اشتراکتان در این برنامه. سپاس. تا برنامه های دیگر در پناه خدا باشید. خیر.